ҳамада салом алейкум бародарои азиз, як бор дига хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 12 мошини фурӯшӣ аз шаҳр ноёи кишвар. Мошинои хубанд, мошинои беҳтаринанд. боварӣ дорам ки ҳар яки шумодан маъқул мешавад. навора боди хат то охира тамошо кунед дӯстон. шахсоне ки якум бор дар канали мо меҳмонанд ҳатман обуна шавед ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон бародарон миннат дорем. фикротонро ҳатман дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 153 сомони тоҷикӣ. рафтем. ва мо навори имрӯзаро сар мекунем. якум мошини фурӯши мо аст бародаро, Daewoo Nexika, соли парвариш 1996, кузуфи седан, мотори 1.6, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотораш нав гуфта 4 баллони нав дорад. срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфте сай 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 98000 рубл. харидори аниқ бошад савдо мешавад. марҳамат шахсони мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо ҳаст Opel Astra F, соли барориш 1995, кузуфи хетчбек, ранг бошад кабуд, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад гази бензинай бародаро, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфте сай 23500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 153000 рубл. марҳамат шахсони мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкгузориро фаромӯш накунед бародаро ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. мегзарем ба эълони сеюм Mercedes-Benz C-класс, соли барориш 1994, кузуфи седан, ранг боша серебристи, мотор 1.8, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. маълумот дар бораи мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад. харидори аниқ гуфта фақат занг бизанад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтестай 25000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 163000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешавад. марҳамат шахсони мошинхар. рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. метавонед занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони чорум Daewoo Leganzi, соли барориш 1998, кузуфи седан, ранг боша сиёҳ, мотор 1.8, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробкаш механика бародаро. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега 1 сола танировка дорад. мотор коробка 100% кондитсионер кор мекунад. гази евро 4 дорад. техас мотораш то моҳи ноябр ҳастай 4 баллони нав дорад. салон тоза. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат ба мо муроҷиат кунанд. мошини мо боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтесай 18500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 120000 рубл. марҳамат шахсони мошинхар. барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба эълони панҷум мошини фурӯши мо ҳаст Lada Priora, соли барориш 2009, кузуфи седан, ранг боша сиёҳ, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холия, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор 100%, баллонои нав дорад, размери 15 гуфтай, срочно фурӯхта мешавад мошина. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтесай 26500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 173000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешавад. марҳамат шахсони мошинхар. барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва бародарои азиз, як чизро ногуфта намонем. шахсое ки мошини фурӯшӣ доранд, замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. шашум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F, соли барориш 1996, кузуфи хетчбек, ранг боша кабуд, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 5 моҳ ҳуҷҷат дорад. мотор коробка вагона гуфтай
нав газиш задем, задагӣ надорад, сентр замок, салон тозаҳак, лук дора, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Бохтар бародаро, нархша боша гуфтесай 26 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 169 000 рубл. харидор ани боша алиш мешавад гуфтай савдорам мешавад ба ягон сечкаи прасой маҳрама шахсони мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба эълони ҳафтум мошини фурӯши мост. Opel Astra G соли барориш 1000 сол, кузуфи хетчбек, мотори 1.6 сӯзишворӣ бошад, газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мега соҳибаш задагӣ пусидагӣ надорад, тонировкаш буд шидагӣ, кондиционер кор мекунад, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро, нақша боша гуфтесай 41 500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 271 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта алиш мешавад, арзонам мешавад. ба ягон сечкаи объёмни гуфта боша алиш мекунам. барои маълумоти пурра дарёфт кардан бародаро бар рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед, нархгузорӣ кунед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. ҳаштум мошини фурӯши мо аст бародаро. Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1996, кузуфи седан, ранг боша сафед, мотор DVD, сӯзишворӣ бошад дизел, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. масъалаша нав алиш кардем, хадавои полни нав кардем, акклиматори нав, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Хуҷанд бародаро, нақша боша гуфтесай 34 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 222 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта алиш мешавад ба ягон Astra G BMW. марҳама шахсони мошинхар. барои маълумоти бештар дарёфт кардан рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони наҳум мошини фурӯши мо аз Hyundai Sonata соли барориш 2006, кузуфи седан, ранг боша сафед, мотор D, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. срочно фурӯхтан дар кор гуфтай сум дар коррай. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро, нақша боша гуфтесай 35 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 228 000 рубл. харидори ани боша савдо мешавад, алишам мешавад. марҳама шахсони мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯши мо аст. Toyota Corolla соли барориш 2006, кузуфи седан, ранг боша мокри асфалт, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин ягон камбудӣ надорад, тонировкаш ҳуҷҷатош 1 сола ҳастай, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро, нақша боша гуфтесай 78 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 509 000 рубл. харидор аниқ боша гуфтай савдо мешавад, савдо фақат дар назди мошин. марҳама шахсони мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯши мо ҳаст. Daewoo Nexika соли барориш 1996, кузуфи седан, ранг боша сафед, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. документош то моҳи ноябр ҳастай. мотор хадавой ҳамаш соза гуфтай фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Бохтар бародаро, нақша боша гуфтесай 8 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 52 000 рубл. бо харидори аниқ боша гуфтай савдо мешавад. марҳама шахсони мошинхар. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. мегзарем ба эълони 12 мошини мо ҳаст бародаро. ВАЗ 21099 соли барориш 2001, кузуфи седан, мокри асфалт ранг, мотор 1.5 сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. мега хадавои коробка 100%, балонош 70%, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе, нақша боша гуфтесай 5500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 35 000 рубл. харидори аниқ боша савдо мешавад. марҳама шахсони мошинхар. рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки то охира тамошо кардем. дӯстони азиз, мо дусерпас эълонҳои нав барои мошинҳои фурӯшӣ дорем. моро дастгирӣ кунем то навори оянда худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.